салом алайкум, хуш омадем ба авиакассаи Ройгон Авиа. Бародарои азиз, имрӯз нархномаи билетҳои самолёт аз Тоҷикистон ба Москва. Раҳмат ба ҳамон нафарое ки боварӣ карда канали Ройгон Авиа харидорӣ билет мекунед ва раҳмат ба ҳамон нафарое ки комментариҳои хуб менависед. Канали Ройгон Авиа ин ҳастай бародар, азор раҳмати калон худо нигоҳбонад. Ина соҳ саломат гузаштем, ватан сиҳат, иншоалло ки ба ватан мегардем. Худо хоҳад, худо ҳамаи ғарибонро нигоҳбон бошад дар паноҳош. Соҳ саломат ба назди падару модар, зану фарзанд баргардад. Бародарои азиз, ногуфта намонад ки мошини сабукрав ҳастай аз Душанбе ба Москва. Барои рейсҳоро фаҳмидан шумо метавонед ба рақамҳои болои экран занг занед. Имрӯза маълумоти мо нархномаи билетҳои самолёт аз Тоҷикистон ба Москва. Душанбе Москва дар моҳи январ 28000 то 31500 рубла шумо метавонед харидорӣ кунед. Дар моҳи феврал аз 21000 то 27000 метавонед ки шумо харидорӣ кунед авиакассаи Ройгон Авиа. Дар моҳи март аз 21000 то 22000. Кулоб Москва дар моҳи январ аз 23500 то 26000. Дар моҳи феврал аз 20000 то 23500 рубла. Дар моҳи март аз 19000 то 24000 рубла шумо метавонед харидорӣ кунед аз авиакассаи Ройгон Авиа. Бохтар Москва дар моҳи январ 28000 то 35000 метавонед харидорӣ кунед. Дар моҳи феврал аз 22000 то 28000. Дар моҳи март аз 20000 то 23000. Худжанд Москва дар моҳи январ аз 17500 рубл то 18500 рубла метавонед харидорӣ кунед. Дар моҳи феврал аз 16000 то 17000 метавонед харидорӣ кунед. Дар моҳи март аз 17000 то 20000 рубла метавонед харидорӣ кунед ай авиакассаи Ройгон Авиа. Нафарое ки мехоҳед аз Москва ба автобус сафар кунед ба Тоҷикистон, рӯзи 24 число ай автовокзали Котельники автобус ҳастай ба хатсайри Москва Хуҷанд нархи 6500 рубла дар бар мегирад. Барои харидорӣ кардани билети автобус ва инчунин барои харидорӣ кардани билети самолёт шумо метавонед ба рақамҳои болои экран занг занед ё ин ки саволҳои худтона дар WhatsApp нависед. Нархномае ки ман пешкаши шумо мегардонам, ин нархнома ҳамон нафарое дахл дорад ки мехоҳед аз ҳозир харидорӣ билет кунед дар моҳи январ, феврал ва март. Худо ҳофиз. Подписатсияро фаромӯш накунед. Интизор шавем видеоҳои ояндара.